Открыл? Открыли же, говорю. Знаю, я же не трогал. Как не трогали? Значит, сломали, не работает. И что делать? Заплатить за ремонт. салом дӯстон, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. солҳои охир мардум барои худ услугои қулай ва комфортро интихоб карданд. масалан, услуга таксӣ. ин албатта хуб аст, лекин фиребҳое дорад, ки на ҳамаи мо аз он огаҳ ҳастем. ман ҳам аз услугаи таксӣ зиёдтар истифода мекунам. аз бисёр ҳиллаву найрангҳои баъзе таксистҳо огаҳ гаштам ва хостам инро ба шумо низ фаҳмонам, то шумо фиребтаи чунин фиребҳо нагардед. камтарак пеш бо яке аз фиребҳои дигари онҳо огаҳ гаштам ва тасмим гирифтам, ки шуморо низ аз якчанд фиребу найрангҳои таксиҳо огаҳ созам. дӯстони азиз, видео бисёр ҷолиб мешавад. видеоро ба дӯстону наздикони худ фиристед, дар имои худ паделитса кунед, то дигарон огаҳ шаванд. моро то охир ҳамроҳӣ кунед. соли гузишта мо Samsung A50-ро ба мардум пешниҳод кардем, ки қариб ки ними муҳоҷирони тоҷик ин телефонро харидорӣ карданд, хусусан таксистҳо, чунки навигатораш чотки аст. инчунин бародараш бошад, дар соли 2020 Samsung A51 баромад, ки имрӯзҳо ин телефон ҳам бошад, хело мардум зиёд мехоҳанд, хусусан мардуми рус бисёр аз ҳамин телефон харидастанд, қариб ки дар тренди русҳо гӯем ҳам мешавад. ва аз ҳамин сабаб магазинҳо аз ҳамин истифода карда нархашро хело қимат монда фурӯхта истодаанд ва дар мо бошад ин телефонҳо қариб ки то 3000 аз мағозаҳо фарқ мекунад. ҳатман занг занед. инчунин боз дигар моделҳоро низ дорем, ба монанди Xiaomi аз нархи 8500 сар карда то нархҳои қимат, моделҳои қиматаш меистад. боз баъзе Honor, Huawei, инчунин iPhone-ҳоро низ дорем, ки то 100 000-аш ҳам ҳаст. агар телефон харидани бошед, ба рақамҳое ки мебинед занг занед, заказ кунед. телефонҳо ба тамоми Федератсияи Россия тариқи почта, ба Москва бошад тариқи курьер равона мегардад. инчунин то Тоҷикистон низ доставка дорем, то шаҳри Душанбе. Открыли? Открыл же, говорю. Не открывается. Как не открывается? Я не знаю, вот не открывается. Должен открыться, я не знаю. Не знаю, может, сам откройте. Как не знаете? Значит, вот сломали замок. Как я сломал? Я же просто хотел открыть и все. Сломали Может, на замок, детском если замке открывается, стоит. значит, сломали. Как я сломал? Мне что делать? Сломали замок, значит, надо заплатить. За какой замок? Я же просто хотел открыть один раз и все, не открывается. Почему вы так делаете? Снаружи попробуйте открыть. Может, на детском замке стоит. А что это такое? Как вы не знаете, Замок? что ли? Я не знаю. Детский замок есть, а внутри не открывается. Там можно подключить сзади дверь. Снаружи надо пробовать. Давайте попробуйте. Вот же открывается. дӯстони азиз, чӣ хеле дидед, таксиҳо барои муфт ба даст овардани маблағи муштариёнашон ба чӣ корҳо даст намезананд. чӣ хеле дар он ҷо детский замок қайд кардам. ин чӣ маъно дорад? дар дари қафои мошин як кнопкаи майдаак аст. вақте ки кӯдакон дар он ҷо мешинанд, метавонед онро поён кунед ва дар аз дарун кушода намешавад. баъзе таксистҳои фиребгар бошад, аз ин истифода карда муштариёнро гунаҳгор мекунанд ва аз онҳо маблағҳои зиёдатӣ ба даст оварда намешаванд. дар ин ҳолатҳо эҳтиёт бошед. беҳтараш камераи телефонатонро гиронед, чунки барои исботи гуноҳ ба шумо ин лозим меояд. ё ин ки метавонед ба пулис занг занед. вақте ба пулис занг зада мешавед, боварӣ дорам, ки таксист зуд шуморо ҷавоб медиҳад. боз як ҳолати дигаре аст. баъзан шумо таксиро заказ мекунед, такси меояд. агар роҳи шумо камтарак дур бошад, аз шумо мепурсад нархи роҳро дар программат бин чӣ қадар нишон медиҳад. барои чӣ таксист ин тавр мепурсад? чунки то он вақте ки таксист путиро пахш намекунад, нархи роҳгиро ӯ дида наметавонад. агар шумо гуфтед, мебинад ки ин нарх ӯро қонеъ намекунад, ягон баҳонае меёбад, ё мегӯяд ки заказро отмена кун. ӯ метавонад ҳар баҳонае ҷуста шуморо набарад, ё ин ки дигар таксиро заказ кун мегӯяду меравад. дӯстон, боз як фиреби дигар низ вуҷуд дорад. баъзе ҳолатҳо такси заказ мекунед, такси меояд ва дар аҷзани меистад. вақте шумо фаронда дар такси нишастед, ҳатман дар программи он аҳамият диҳед, то ин ки ронанда путиро пахш кунад. баъзе ронандаҳо ёфт мешаванд, ки онҳо путиро пахш намекунанд ва дар нимароҳ мераванду путиро пахш мекунанд. дар ин ҳолат аҷдани шумо зиёд мешавад ва аз шумо маблағи зиёдатӣ гирифта мешавад. аз ҳамин сабаб ҳангоми дар такси нишастан хуб аҳамият диҳед, ки таксист ҳатман путиро пахш кунад. агар пахш накард,
хотиррасон кунед то ин ки зуд пахш кунад. боз як ҳолати аҷибе ба ман рух дода буд. рӯзе таксиро заказ кардам омад, мебинам ронанда аз чизе дар ҳарос аст. хеле баъдан суҳбат кардем ва пурсидам ки яъне аз чӣ меҳаросӣ? ман аллакай пай бурдам ки аз чизе меҳаросад. Мегуфт ҳуҷҷат дорӣ? Гуфт дорам. пас аз камтари шиносоиё нақл кард ки барои қоидаваронкунии праваи ӯро решат карда буданд. ӯ ҳам бекор шиштан намехоҳад ва рафт 5000 рубли дод як ҳуҷҷати қалбакӣ гирифт. Чӣ хеле худи ронанда қайд кард. Редкий из 15-20 ГАИ, может быть, один начинает, давай сейчас тебя по дальней базу пробивай. чунин ҳолатҳо ҳам бехатар нестанд албатта. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд маълумоте ки ҷамъ намуда пешкаштон гардондам. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. ба канал обуна шавед ва лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр. муҳоҷироне ки бор доронду мехоҳанд ба ватан равон кунанд, ин фураҳоро тавсия медиҳем ки толи солҳост борҳои муҳоҷиронро мебаранд ва аксарият аз инҳо миннатдор ҳам ҳастанд. метавонед ба ин рақамҳо занг занед. муҳоҷироне ки муҳлати документҳояшон кам мондаасту хоҳиши гузаштани сарҳадро доранд, ҳамин лаҳза рақамҳои акаи Муҳиддинро дар телефонҳои худ сахранид карда занг занед то дер накунед. иншоаллоҳ шуморо соқу саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд.